салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. хело шудам ки боз ҳам барои шумо видеои тару тоза тайёр кардам ва имрӯз дар бораи ана ҳамон хабарҳо суҳбат мекунем. пеш аз стар кардан мехоҳам ба шумо хотиррасон кунам ки мо дар телеграм барои мухлисони барса алоҳида канал кушодем ки дар он ҷо хабарҳои меборанд ки дар ютуб нест. тезтарак ба ссилкаи описания дароед ва бо ҳамроҳии дигар мухлисони даста бозиҳо ва дигар чизҳоро бо якҷоягӣ муҳокима намоед. акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шинед, мо бошад сар мекунем. то баргузории интихоботи президенти Барселона чанд рӯзи ба шумол монд ва чӣ гунае ки қаблан иброз доштем, интихоботи Барселона аз интихоботи Америка ва муқовимати Лапорта бо Фрешио Фонте аз даст ба гиребон шудани Байдену Трамп ҳеҷ монданӣ надорад. ана инро мегӯям бузургии Барселона. дар арафаи интихобот яке аз довталабони асосӣ ба ин маснанд Жоан Лапорта гуфтааст ки дар сурати интихоб нашудани ӯ Месси дастаро тарк мекунад, зеро ба гуфти ӯ Фреш он қадар иштиёқманди дар ҳаят мондаи Месси нест. ин дар ҳолест ки ҳузури ӯ 300% даромади барсаро таъмин мекунад. аммо ӯ ҳамчунин гуфтааст ки дар ин маврид Месси ҳам нуқтаи назари худро дорад ва агар ӯ равад ҳаёт бо ин тамом намешавад. албатта омилҳои рафтану нарафтани Месси аз дастаи каталонӣ зиёданд ки яке аз онҳо ҳамин интихоботи президентии клуб аст, зеро дар мавриди рафтану истодани Месси ҳам андешаҳои зидду нақизанд. ба андешаи сифр инфиродии банда Мессиро бозии сус ва нобарориҳои барса дилсард карданд, зеро ӯ ба қавле аз бачаҳои бепул нест ки шайхони араб ӯро бихаранд ва ҳам сару садоҳо атрофи Барселона вақтҳои охир хело зиёд шуда леоро дилхунук карданд. дар пӯши ин ҳама ҳабси Бартомео ва Кофтуков дар идороти клуб ҳам метавонад ба ин ҳама таъсири манфӣ расонад. дӯстон, чӣ хеле ки медонед имшаб Барселона дар полуфинали ҷоми Испания дар бозии ҷавобӣ бо Севилия бозӣ дорад. дӯстони мо аз 1xbet дар ин бозӣ коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунад. ман аз ғолибияти дастаи каталонӣ боварӣ дорам. аз ҳамин лиёз дар онҳо 10,000 рубл ставка мекунам. шумо бошад интихобатонро худатон кунед ва ногуфта намонад. ба ссилкаи коментария буда дароед регистратсия кунед ва бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин ставка кардагиатон соҳиби $100 гардед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. дар ҳоле ки бозгашти Ансу Фати ба майдон ва кӯмаки ӯ ба Барселона наздик мешавад, атрофи номи ӯ рӯйдодҳои дилхушкунанда ба вуқӯъ мепайванданд ки бешуба ӯ ва атрофиёнашонро хурсанд мекунанд. ба ҳамин тартиб ӯ дар рӯйхати ҷоизаи пешрафти сол ҷо гирифт ки ба гуфти худаш тамоман инро интизор набуд. ӯ аз ҳамаи онҳое ки ӯро дастгирӣ намуданд изҳори сипос кардааст. ба гуфти ӯ бозӣ кардан дар ҳаяти Барселона орзуи ҳамешагии ӯ буд. ин орзуи ҳар як кӯдакест ки ба Ла-Масия меояд. барои расидан ба қуллаҳои баланди дигар ман албатта тамоми қушаи ғайратамро ба кор мебарам. албатта ба даст овардани ҷоиза ин комилан чизи дигар аст, аммо ширкат дар гирифти он низ чизи кам нест. аммо агар ман дар он ҷо ғолиб наоям ҳам фоҷиа нест. бо як нигоҳ ба рӯйхати довталабон фаҳмидан мумкин аст ки ин чӣ қадар ифтихори бузург аст будан дар радифи чунин номҳо, гуфтааст Фати. айни ҳол Фати дар арафаи баргашт ба ҳаяти барса мебошад ва ба эҳтимоли зиёд ояндаҳои наздику барои кӯмаки Барселона бармегардад. бе муҳобо наразидани Фати дар Барселона мушоҳида мешавад, зеро ба оҳистагӣ ба бозингари калидии Барселона табдил меёбад ва агар тобистони имсол Гризман дастаро тарк кунад, пас тамоми умедҳо ба ӯ баста мешаванд. аммо агар Месси аз даста равад, пас ҷои шубҳае нест ки Куман ба оҳистагӣ атрофи Фати даста месӯзад, агар ростӣ худаш дар даста монад. қабл аз бозии ҷавобӣ бо Севилия дар доираи ҷоми Испания, сармураббии Барселона Роналд Куман атрофи бархе аз масоил рӯшанӣ андохт ки албатта яке аз онҳо интихоботи президенти клуб буд. дар бастагӣ ба мавзӯъ Куман гуфт: ман ҳанӯз бо ягон довталаб суҳбат накардам ва албатта инро баъд аз интихобот хоҳам кард. мавзӯи дигаре ки метавонад ӯро нороҳат кунад, албатта овозҳо атрофи ҷойгузин гаштани хави ба вазифаи ӯ мебошад ки Куман дар ин бора гуфт: ман бо Барселона шартномаи корӣ дорам ва дар ин нуқта нороҳат нестам. бояд гуфт ки Куман дар даврони хеле мушкил Барселонаро роҳбарӣ кард. он замон олам банди пандемия буду зиндагии мардумони сайёра ранги дигар мегирифт. зиёда аз ин маҳз дар ҳамин даврон мушкилоти дигари Барселона аз ҷумла мушкилоти молӣ пайдо шуданд. дар идома бохтҳои ҳангов ва изҳороти Месси нисбати тарки даста Куманро дар як ҳолати шокӣ қарор дод. ҳарчанд ин ҳолат ҳанӯз низ чандон сабук нашудааст, аммо бо эҳтимоли зиёд интихоби президенти нав ба чанд саволи охир ҷавоб хоҳад дод. аз ҷумла дар симати худ мондани он низ аз ин чиз сахт вобастагӣ дорад ва беҳуда дар восоитҳои ахбори омма сару садоҳо атрофи ба даста омадани Хави Эрнандес пайдо нашудааст. аммо ҳозир ҳушу гӯши ҳама ба бозии ҷавобӣ аст, зеро ин бозӣ низ ба бархе аз саволҳо ҷавоб хоҳад гуфт.
оғози ҳафтаи равон бо гапу калочаҳо атрофи Барселона оғоз шуд, ки дар як они воҳид олами футболро фаро гирифт. Не, Месси ба ПСЖ нагузаштаасту Куман истеъфо намудааст. Гап сари собиқ президенти клуб Мария Хосе Бартомеу меравад, ки рӯзи душанбе дастгир карда шуд. Гуфта мешавад ҳамроҳ бо мушовираш Жоа Масферер ҳам боздошт шуд. Аммо ин нуқта низ боиси зикр аст, ки ин ҳарду ҳанӯз на гунаҳгор, балки гумонбар мебошанд. Ӯ ва мушовираш дар доираи як парвандаи ҷиноӣ, ки ҳанӯз соли 2020 оғоз шуда буд, боздошт гардиданд. Ин парванда дар худ суистифода аз мансабро дар бар мегирад. Ва гуфти радиои Кадена Сер Бартомеу як гурӯҳеро таъсис додааст, ки дар расонаҳо ва интернет шахсони танқидгари роҳбарияти ҳамонвақтаи Барселонаро мавриди истеҳзо ва таҳқир қарор медодааст. зиёда аз ин, ба ин гурӯҳ аз меъёри муқаррарӣ хело зиёд пул пардохт карда шудааст. Инак бо гузашти 2 рӯз Бартомеу озод карда шуд, аммо тафтиши парванда идома меёбад. аҷаб аст, ки ин ҳама дар арафаи интихоботи президенти клуби Барселона ба вуқӯъ мепайвандад. шояд ин ҳарду маврид ба ҳама ягон алоқамандӣ надорад ва ҳаводис чунин афтода бошад. Аммо боздошти ӯ метавонад ҳушдор ба президенти ояндаи клуб бошад, ки ин курсии муқаддас низ барои қонун ҳама вақт дастрас аст ва касе худро дар он ором ҳис намекунад. ва ё шояд ин ҳам як нобарории ҳамин Барсаи бечора бошад, ки боз гирди номаш сару садоҳои манфӣ ба осмонӣ хестаанд. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. аз ёд набарони лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.